салому алейкум, ака Исмоил. Мо Бегматов Сайвалиро акаш мешавам. ай ноҳияи Ҳамадонӣ, Мир Саид Али Ҳамадонӣ, қишлоқи Дружба. Ака имконият мебуд ин Бегматов Сайвалиро я рӯи экран мемондем. Соли таваллудш 1991. Я 5-6 сол шуд ки ака рӯи телефон нест. Ягон ҷо занг намезана ака. имконият боша ака имра я рӯи телефон мемондем ака. илтимос ака. Ассалому алейкум тамошобинои азиз, созен хубен тинҷаин ҳамин бачаке ки сурача дар ҳамаҷа мондагим Бегматов Сайвалӣ ай ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ 6 сол мешавад ки дар ҳамин Москва беному нишон шудага. И аввало кам гав мезада ба усоса дига дая моя бор занг мезада хонашон хулоса дер алоқа мекара ба ҳамин хилососа дига ай алоқа буромада гум шуда рафта. хоб бачакое ки аз ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ё ки аз тарафи Кӯлобен хулоса дар ҳамин Москва қарор доред дар территорияи Подмосковъ дамҷо шояд доненша ягон тад мумкин шиносенша. рақамое ки дар рӯи экран мондагим рақамои бародарша. видеое ки пеша ҳамин видеоз мемонамша ваям видеои бародараш кардаги равон кардага хулоса давҷа камтар нофаҳмо гап задага ба ҳамон хотир ман фаҳмо пурра кардастамша. И бародармон таваллудаш 1991 буда. аз деҳаи Дружбаи ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ҳозиру пеш Московский мегуфтанд ку ам Московский клуб. илтимос барои паҳн шудани ҳамин видео кӯмак кунен, видеоро лайк монен, як комментария ҳатман нависонен, барое ки комментария роли асосиро бозӣ мекунад. вақте шумо комментария менависонед видео рекомендатсияда меғалта паҳн мешава. яъне видео ки паҳн шуд иншаалло и бача дар ягон ҷо агар соҳ саломату зинда боша хичам ки набина одамои гирду банош мумкин бинам видеоро гуван аз сағира дар интернет буромадӣ баъд занг мезана хонашон. хеле ҳодиса бисёр шудага. ба ҳамин хотир мегум паҳн кунен. баъд бародарое ки дар зиндонҳо қарор дорен шуморам илтимос видеоро як дасти ба даст кунен. гуфти ҳамон гапҳо ба хотире ки мумкин ҳамин бача вариант айда инам мумкин дар ягон зиндон афтидагӣ боша, хонагиҳошо намедонанд. алло нигаҳбонтон, умедворам бетараф намешин. برادرای عزیز که کدام نفرایتون که چیپتای هواپیما در کار باشه авиакаса اسماعیل توجیک چیپتای هواپیما با تمام سمت ها با تمام دولت های روی دنیا را داریم. میتونین زنگ زنین فرمایش دین و این چنین برادرها چیپتای پاییز داریم داخل روسیه ده. کدام نفرایی که از یگان شهر روسیه با دیگر شهر روسیه سفر کردنین طریق پاییز شما را میتونین مراجعت کنین چیپتای پاییز شما را میگیریم و این چنین